ассалому алайкум хонандагони азиз. мо имрӯз ба шумоён аз фанни таърихи Ӯзбекистон таҳти мавзӯи ба вуҷуд овардани саноати сӯзишворӣ ва мадани кӯҳӣ дар Ӯзбекистон, инчунин тағйиротҳо дар таркиби миллии аҳолӣ ҳамсӯҳбат мегардем. Ӯзбекистон ҳудуди аз намудҳои ашёи хоми минералӣ бой ба ҳисоб меравад. бисёр канданиҳои фоиданоки республика тилло, уран, мис, қурғошим, рӯҳ, волфрам, гази табиӣ, нефт, ангизсанг ва дигар конҳо ёфта ба кор дароварда шуд. афсӯс ки дар ин конҳо канданиҳои фоиданоки кофта гирифта, хусусан тилло ва уран, гази табиӣ, баҳри манфиатҳои соҳиби ҳақиқии он халқи Ӯзбекистон қариб ки истифода нашуд. дар ноҳияҳои Ӯзбекистон ки гази табиӣ мавҷуд буданд, конҳои геологӣ ҷустуҷӯи фаъолона пеш бурда шуданд. ҳамон давр конҳои гази Ҷарқурғон, Қаровулбозор, Сариқтош кушода шуданд. дар минтақаҳои геологии Бухоро, Хева конҳои калони гази табиӣ Газли, Чирчоқ, Мубораки шимолӣ ва ҷанубӣ, Учқир, Уртабулоқ ва Қултақ, инчунин дар ноҳияҳои ҷанубӣ ғарбии кӯҳи Ҳисор кони конденсати Одамтош дар Устюрт, ёфтани қабатҳои гази истиқболнок вазъиятро ба куллӣ тағйир дода, Ӯзбекистонро ба яке аз минтақаҳои захираҳояш калони ҷаҳонӣ табдил дода шуд. 3 сентябри соли 1958 ба комбинати мадани кӯҳи Навоӣ пайдевори шаҳри Навоӣ асос гузошта шуд. Комбинат ба 5 раёсати конӣ дар 5 вилояти Ӯзбекистон ҷойгир шуда, аз заминҳои он ба шаҳрҳои Навоӣ, Учқудуқ, шаҳраки Мурунтов асос гузошта шуд. кони тиллои Мурунтов ба истифода бурда шуд. дар Ӯзбекистон ба саноати замонавӣ мадани кӯҳӣ асос гузошта шудани қиёфаи индустриалии онро тағйир дод. вайроншавии тамоили иҷтимоӣ дар мисоли шаҳрҳои пӯшида дидан мумкин буд. таркиби бисёрмиллатии аҳолӣ иборат аз вакилони халқҳои таҳҷоии минтақа ва дар Ӯзбекистон асрҳои аср ташаккул ёфта, дар солҳои ҳокимияти шӯравӣ, хусусан солҳои 60-у 80-ум дар асри бист, аз ҳисоби халқҳои мухталифи аврупоӣ ва дигар боз ҳам вусъат ёфт. дар ин давр дар Ӯзбекистон намояндагони 127 миллат ва халқият зиндагонӣ карданд. дар ин ҷо ба ғайр аз аҳолии маҳаллӣ, русҳо, татарҳо, украинҳо, корейсҳо ва дигар халқҳое ки кӯчонда оварда шуда буданд, зиндагонӣ ба сар бурданд. миқдори ӯзбеконе ки дар корхонаҳои калони саноатӣ кор карданд, дар ин айём ниҳоят кам шуд. хонандагони азиз, супориши хонагӣ. хондани мавзӯи 24 аз китоби дарсӣ. тартиб додани ҷадвали хронологӣ. ба эътиборатон ташаккур.